салому алейкум ба ҳама бародароне ки имрӯз ҳамроҳи мо ҳаст муқати ҳоҷиҳо иншоаллоҳ ина масҷиди мира проспект мира шаҳри Москва омадем. Худо роз боша як заре мерем иншоаллоҳ. ҳамроҳи шумо якҷо намоз чиш ҷои тоҳорат кунӣ бачаҳои ками ҷамъ ку ягон тушам мепурсем. Ман якум бора омадем киштим ин бачаҳо роз ягон тушам мекапем. ҳоҷи куҷо шудӣ? бародарон территорияи масҷид ма ба шумо нишон медиҳам. мерем ягумам иси бидраш у тараф ҳоҷи рафт ин ҳаста ҳоҷи ой муҳиддинам меоям хмунаки нигоҳ кунед ки мебуроем он номра даёт гирем мерем рӯ кари намерем чуа дурум наметунем ма дурум мешайко ту ҳоҷира да барат бигӣ ҳоҷира да барат бигӣ ки телефон надорам бувая накоем ма дурум бурам я дур набинам ина муҳиддинам ичи ко рафтем мо бурем я боло буроем ҳоҷира фромӯш накунед ҳоҷира